салом бинандагони хабартиҷӣ, лайк монданро фаромӯш накунед ва ба канали мо обуна шавед. донишгоҳи малагии испания як футболкаеро ихтироъ кард, ки аз маводи аз ҷиҳати экологӣ безарар ва арзон сохта шудааст, ки қувваи барқро аз рӯи принсипи фарқияти ҳарорат байни ҳаво ва ҷисми мизбон тавлид мекунад. Прототипро текстиле меноманд. барои истеҳсоли чунин либосҳои аслӣ ҳатто пӯсти помидор истифода мешавад. аз он спирт ҷудо карда мешавад, об ва наноқисмҳои карбон илова карда мешаванд. натиҷаи он гулҳои биологӣ мебошанд, ки ба пахта табдиқ карда мешаванд. бо афзоиши ҳарорат модда ба матоъ ворид мешавад, ба наҳҳо пайваст мешавад ва хосиятҳои электрикиро ба монанди теплор германӣ ё сурб дорад. ҳангоми ҳаракати фаъол ба бадани инсон гармии бештарро хориҷ мекунад ва футболка ба тавлиди нерӯи барқ оғоз мекунад. дар айни замон муҳаққиқон омӯзиши мавзӯи дастгоҳҳои дар чунин матоъ насбшударо идома медиҳанд. эҳтимол дар ояндаи наздик либосҳо нури барқро барои пиёдагарон дар торик алоқаманд қодир хоҳанд буд ё ҳатто барои таҷҳизоти мобилӣ ҳамчун барқ пур мекунанд. ин буд видеои имрӯзаи мо. шумо чӣ фикр доред дар бораи ин? ба наздики ин футболкаҳо дар 2021 сол бояд бирояд ва мо низ дигар ба мо дар кор нест зарядники телефон. шумо чӣ фикр доред? ҳатман нависед дар комментарий.